ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Taj MMA қарор доред ва мо имрӯз дар бораи аз куҷо ва соати чанд тамошо кардани муҳорибаи Саймумин Мадиев бо лақаби Метро Люблино работаем гап мезанем. дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Тоҷикистон бафтеш! Саймумин Мадиев ҷанговари тоҷик имрӯз дар турнири Октагон 43 ки дар Қазоқистон баргузор мегардад, баромад мекунад. муҳорибаи Саймумин Мадиев дар вазни 57 кг баргузор мегардад. сараввал дар ин мусобиқа ҷанговари дигари тоҷик Зикриё Холмородзода бар зидди рақиби қазоқистонӣ Габдулла Мирзашев дар вазни сабуктарин набард мекунад. пас аз он ҷанговари дигари тоҷик Шаҳрёр Воҳидов бар зидди ҷанговари қирғиз Абузар Исраил Улу дар вазни сабук набард мекунад. дар карди асосии турнир бошад Саймумин Мадиев бар зидди ҷанговари узбекистонӣ Санҷар Закиров дар вазни сабуктарин яъне 57 кг набард хоҳанд кард. умедворам ки ин ҷанговарон як баромади хуб ва тамошобобро пешкаши мо мегардонанд. худи турнир соати чанд сар мешавад ва аз куҷо тамошо кардан мумкин аст? турнири Октагон 43 соати 18:00 бо вақти Астана ва соати 15:00 бо вақти Москва ва бо вақти душанбе соати 17:00 рӯзи 22 март сар мешавад. худи турнирро ба таври мустақим аз шабакаҳои телевизионии Кас Спорт ва YouTube канали Октагон TV бепул тамошо кардан метавонед. инчунин силкаҳои бепул дар Telegram канали Knockout TG 1 соат пеш аз оғози мусобиқа дастрас мегардад. силкаи Telegram дар комментария закрепишуда қарор дорад. ба ҷанговарони тоҷик ғалабаҳои дурахшонро орзумандам. асос бе ҷароҳат набардро паси сар кардан аст. хуб дӯстон, ин буд маълумот оиди турнири Октагон 43. ба шабакаи мо обуна шавед ва пайгири видеоҳои нав бошед, зеро мо ҳамеша хабарҳои поп ММА-ро пешкаши шумо мегардонем. то видеоролики навбатӣ, хайр.